Hamada salon bujuroda. Tamam. Я через 5 дней буду идти. Ассалому алейкум, дӯстони азиз, гулаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. Шукронаи Аллоҳ ки мо ҳам хубем, тансиятем. Дӯстони азиз, имрӯза влог аз абед сар кардам. Чӣ ки шумо мебинен, мо бера буромадем. Имрӯз кор дорем. Насиб иншоаллоҳ барои сафар дорем. Аз намегум ки куҷо мерем, сюрприз шава. Сюрприз шава. Телефон играет и будет посмотрим. Это будет вот так. Это будет вот так, но только мы будем лететь. Да. Я пока ничего не буду говорить. Да. Я говорю, сами будете сам увидеть. Да. Энем хе дӯстони азиз, буромадем майдака буда кайласка шунондем. Эмалҷона. Эмалҷона да кайласка шунондем барои чӣ ки хош мегира бо. Да. Да. Джон, я тут тоже мама. Джон, да. Насиб иншаллоҳ боша оз мерем чӣ мекунем. Не бача ҷон близнитса куҷо ҳам хеле мега ки дугоника ага не. Ба ви чун маълуме ки ҳамино дугоника нестам. Да, лицо похож. Когда мы будем рос, как я будет похож. Да. Насиб иншаллоҳ бошад духтаро чӣ мекунем? Мерем камбудиёмона мегирем, харид мекунем. Баъд мебинем ака ҳозир ма бугум куҷо мерем, куҷо мерем. Баъд интересно намешава. Инем хе дӯстони азиз, то охири видео бо мо бошед, дастгирӣ кунед. Имрӯз мода ҳавои беҳад ҳавои хушрукада. Бибинед, ҳавои гармак. Да? Инем хе духтаро. Монша нарасыш. Духтаро мо ай магазин буромадем, хеле гаштем, инҷо камтара харид кардем. Ҳолиам харидҳомон мондай барои кӯдако. Инҷа боша якта чемодан дига харидам. Ина кашида омадистем. Инҷа бачаҷони ма ай хоб хест. Бегас. Инҷа магазини Велберс, ягон чиза каскини миёрам. Дар поёни доми мо аст. Ама ҷон кашида чемодан овардест. Ай ҳама чемодани арзонша ёфтем. 2300 сум буд, 2000 да додан мона. Дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубони ма, иҷа рӯзи дига ҳай. Ма камтар барои абед анамихе хӯрок тайёр карда будам. Иҷа аллакай ма гӯшти мирға майда кардам, тоза карда шуштума. Баъд дар камтар равған анамихе бирён кардистам. Камтари дига намак кардамша. Баъд дар анами равған ҳарди тарафуша кам сирх мекунама. Хабо сирхи бадам кунӣ хушрӯтар мешава. Неки ма оқа сирхи бадам накардам. Духтаро ҳада
ям хе андохтуму картошка пиёз мама хе пус кардам иҷа баргалский помидорай дадаш қати кӯдаку магазин рафта будан камтар харид кардан иҷа ин барои кӯдакои ними печенча гирифтан ними йогурту сметанаву бодринг хлеби сафед хлеби сиёҳ беҳад хлеби сиёҳа дӯст медорам духтаро иҷа ним хеле камтарак харид карда овардана ма бошам хӯроки албетани тайёр кардистам аллакай картошкома анами бо анами шакл реза кардам пиёзмам реза кардам пиёза андохтам духтаро шумо чӣ хел тайёр мекунед ҳатман нависен духтаро фикротона баъд камтар тоб додам дегчаи ма чӣ хеле ки мебинем майдатар лекин ҳамаша ҷо кардам як бало карда баъд баргалский помидор ҳамаша анамихе боло ба боло андохтаму як тоб додаму болоша маҳкам кардам намакша сус кардам дам партофтам духтаро ҳамахе эсоб иҷа чӣ хеле ки мебинен эмалиҷои ма харидошона нишон додистиян инҷа шоколадоша нишон додиста торт гирифтиян торту шоколаду йогурту метони бурда бардор духтаро чӣ хеле ки мебинен анамихе хӯроки ма тайёр шид бинед ки чӣ хел об буроварда ма об наандохта будам ша ай помидор ки андохтам помидору пиёз об мебурора анамихе об буроварда беҳад хӯроки бамаза шид камтари дига помидор бодринг реза карда мондам дар анами деталерка бардоштам пурпур када беҳад бигем ки маззаш аҷоиб бомаза омад дӯстони азиз дар иҷа чӣ хеле ки мебинен анами ҳозираш мо анами чизомуна дар анами сетка бигем ки ма курткои хма палтои хма ҷо кардам либосои зимистонамуна дар ӯ пакетш боша обуфои кӯдакоай волейбол давом дорад инамихе дӯстони азиз ҳоле бо сумкаҳои дигаре да бо ҷо мекунем ҳамаша ҷобаҷо мекунем баъд духтаро бо нишон медиҳам видеои моро интизор шавед ҳатман фикротона нависен дар ҳамиҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам то видеоҳои оянда дар паноҳи худои меҳрубон бошед